пешсудшудаи бадмаст бо истифода аз кор ҷавони 21 соларо ба ҳалокат расонид. Дига задем хайнем сабаби мастидам ҳодиса рӯй дод. Авубошӣ дар назди маркази дилхушии Ором яке аз дасти дигаре бо корд захмӣ гардид. Натонистам дигар хамаидора кардам. Ҷа дастам чизе омад задамаш. ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаҳои нақлиёт ва боздошти 3 нафар гумонбар. Вай нигарадор ба ҳамроҳи шуҳра. Чанд мошина? 2 мошина. Куҷо бурдем? Шуҳра зарулиём ҳай кардам, дам бариштагӣ рафтем камгард. Автомошина дар куҷо бурдем? Ҳамҷо бурдем пас незафар гаштам, гаштам. ронандаи дағалгуфтор аз ҷониби милитсияи пойтахт боздошт ва муҷозот шуд. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.